ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои ютуб канали Саудо ТВ, мардами ютуб. Имрӯз 28 ноябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ 60% хонаҳо аз душанбе далши аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори дорестон бача азиз тамошо кунем. Баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарати, техникаву компания чизе ки дорен дар ҳамин WhatsApp роӣ кунед, реклама карда фурӯшта мегзорем. ирӯза наворда хуб 7-8 дона хона ҳастай ки аз дохили Душанбе ҳастай ва якту аз Ҳисор ҳастай, аз ноҳияи Ҳамадонӣ ҳастай, 8 тоига аз шаҳри Душанбе дӯстон. Хулоса 8 навори хонаҳои Душанбе ҳастай ки пешкашро мекунем. Дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, аз кадом территория то чанд сума, чанд сотих, чанд квадрат хона дар коред, комментария кунед, навора сар мекунем. дӯстон, телеграм-канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегзорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. Силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиону, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад баша. дӯстони азиз, якам мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да замин дар корай аз шаҳри Душанбе 3 сотиха 4 сотиха замин дар корай. аммо кадомитон ҳамин 3-4 сотиха замини фурӯш дорен аз Душанбе, ҳамин рақамҳои ахираш 0055 да метавонен муроҷиат бикунен, мо мехарем. бародари азиз, мардами ютуб бетараф набошен. одамое ки заминҳои фурӯшӣ аз Душанбе 3-4 сотиха дорен, ина марҳамат шанси беҳтаринай акада нависен, занг занен, чахчах кунен, бифурӯшен. баъдан ҳам хеле эълон дар кор бошад, дар WhatsApp Саудо ТВ дар аввал дар охир рақам мондагӣ муроҷиат кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Ҳамадонӣ дар пушти МЧС қарор дорад. дуюм кӯча, 400 000 сомон нарх, 6 сотих замин дорад, 6 дар хона дорад, 4 таш кришадор, 2 таш хонаи барак бачаҳо, плюс калидор, плюс подвал дорад. баъдан рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp рӯи экрани шумо. хона дорои оғли 2 этажа, якум этаж молҳол, дуюм этаж хӯрока барои молҳол, ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона, анҷомхона, ҳуҷҷатҳои 100%, об, свет, пеши молбозори нави ноҳияи Ҳамадонӣ, пушти МЧС фурӯхта мешавад. сум дар корай срочна 400 000 сум. ҳавли стяжка кардагӣ, 4 тараф маҳкам кардагӣ, об, свет дора, шароитҳои хуби замонавӣ, ремонтҳои бениҳоят хуб. акада сум дар кор савдо мекунад. ин хеле нархҳо бачаҳо шумо кам меёбен, ҳарчанд ки 400 000 бошам, не ки хона бо тамоми санъатшай. занг зада аз думи канали мо расонед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, видео камтар дароз буд, ускорид кардемаш, ба ҳоли худ баъдан гузоштем, ягонашо набаридем, камтар давондем бача азиз. хонаҳотона вақти видео мекунед, ами 1.5-2 минут зиёд накунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисорай, деҳаи Уртабуз, Ганҷрез. 3.5 сотих замин дорад, дорои 2 хона. ремонтора десен кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад, патшпакиловка тайёрай. 220 000 сум нархаш, боз муомила дорад. WhatsApp рӯи экрани шумо, бо далши зангзад чахчах кунед. хона дорои калидор, баня, об, свет, хуб стяжка кардагӣ, шкатур кардагӣ, даро часпондагӣ, тирезаҳо часпондагӣ, хуб монтажо кардагӣ. ин ҳамин ҳолат
мега ки 220,000 мегем бо муомила мекунем. нархи зур бачаҳо 3.5 сотих замин, 2 дар хона, кришадор, хеле нархҳо дӯстон фикр мекунем камтара кай. Хай бо одаме ки мисол хонаҳоро медона, бо одамо фикр мекунем ки мефаҳма хона чӣ хелае. нархи дастрас акақати чахчах карда бигирен. 220,000 фақат дӯстон аз номи Саудо ТВ ба дили пир муроҷиат кунед, иншоалло муомилаи соз мекунад қад шумо. лайкҳоро монед, подписатсия кунед. Агар хоҳед хонаҳо саудо шава, ҳамин наворда лайк монед, падилитсия кунед, иншоалло хонаҳо соҳибои худшона меёбад азиз. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ имрӯза. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар 7 километр пушти бозори Ховарон. хона дар 5 этаж, дом 6 этажа, 4 моҳ пас мега дом тайёр мешавад. масоҳат боша 53 квадратай. хуб 4 моҳ пас тайёр мешавад. дӯстон азиз, нарх боша 320,000 сум. нарха бинем бачаҳо азиз, 53 квадрат, квадрати калон. баъдан дӯстон 4 моҳ пас дом ки тамом шава, иҷозати ремонт мешава, баъдан мегирен, ремонт мекунен, зиндагӣ мекунен. хеле нархҳо дӯстон камай, 53 квадрата 320,000 мега. занг занен, успеҳ кунен, бигиренш. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp рӯи экрани шумо аз номи канали Саудо ТВ қатъияка чах карда бихарем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 3 сотиха, дорои 4 ҳуҷрага дар ноҳияи Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳамин Саудо ТВ дӯстон, Саудо ТВ дора ва Саудо ТВ 01 дора. ҳар душам хил монем бача азиз. нигоҳ кунед да. ҳамин Саудо ТВ 01 да фақат хонаҳоро бисёртар аз Душанбе навор мекунем. ин хуби чӣ дора? хубиш ҳамяе ки одамое ки аз Душанбе хонахар ҳастен, ҳамин канала бисёртар тамошо кунед. дар ин хона, дар ин канал хонаҳои Душанбе зиёдтар савдо мешава ва хариду фурӯш бисёртар бача азиз. хуб одамое ки хонаҳои назди ҳавлигӣ хоҳиш карден аз Душанбе, ина марамат 4 сотиха, хуб 4 ҳуҷрага 3 сотиха, ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе, 480,000 WhatsApp номери экрани шумо. тарафи хуб 9 километр Мирзобек, ноҳияи Шоҳмансур, хона айраи калон 100 метр дура, об свети 24 соата дура, нарх 480,000 сомон. занг за чахчах кунем бача азиз. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ сон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад, доми замонавӣ дӯстон. нигоҳ кунед чӣ хел фасон хушрӯ, ранги қасра. 2 ҳуҷрага квартира дар 4 этаж, масоҳати 54 квадрат. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. 490,000 ремонтҳои дараҷаи олӣ. WhatsApp рӯи экрани шумо, ахираш 5-5-6-5 рӯи экрани шумо. хона аз калсавои политехникум тарафи роҳи нав, каначкаи маршрутҳои 11, квадрат 54 та, комната 2 та, этаж 4 та, обши 4 этажа, документ техпаспорт дора. ремонт, чӣ хел мебинед, ремонт дараҷаи олӣ. район театрии политехникум, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, кӯчаи Арбоб Хотун. занг зада чахчахка бигирен. 490,000 сомон, 54 квадрат метр бо ремонти дараҷаи олӣ. занг зада масъя кунем бача азиз. дар видеом лайк монед, дар каналам подписатсия кунед. ҳамин лайкҳои шумо сабаби болоравии навору мешавад бача азиз. лайк зиёд шид, навор тоб мерава, хонаҳо савдо мешава. подписатсия барои худтон хуб ай. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 6 этаж, масоҳати 50 метри квадратӣ. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. анаишам ремонт кардагӣ тайёр бачаҳо. 50 квадрат 430,000 сум. нарх духонагаи фурӯшӣ дар сентри Шарора, аз политехникум то таги дом 10 дақиқа. роҳи мошин. техпаспорт дора, 50 квадрат метр, бо чизу чорааш савдо мешава. ремонти нав. беҳуда занг назанед. мактаб, садик, балниса, бозор таги домда. маршрутка 3 сомона мегарда. аз политехникум 10 дақиқа роҳ ҳастанд. 430,000 сомон. занг зада маслиҳат кард бигирем бача азиз. Сино, Душанбе. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 1 ҳуҷрага квартира дар 1 этаж, масоҳати 38 квадрат метр. 102 микрорайон, шаҳри Душанбе. 500,000 сомон нархаш. 1 хонага 1 этаж.
хоб як хонага 1 этаж, дом 5 этажа 38 квадрат дар пушти родом мега родоми 3 аз роҳи калон 4-ум дом дар наздикии масҷид қарор дорад. тирезаҳояш пластик, ҳамаш панҷара дорад бо чизу чораш. нархи ахираш 500,000 сомон. занг занен дӯстон, аз думи канали мо салом расонед. рақамҳои ахираш ватсапшон 0878 метавонед муроҷиат кунед. баъдан бачаҳо аз куҷо то чанд сомона, чанд квадрат, чанд сотиқ, чандум этаж хона дар корай, замин, квартира дар корай, дар ҳамин таги комментария видео баён камонен. ҳамин комментария бахчо мо маҳкам накардам ки шумо нависен, фикротона таги комментария кунед, чӣ мақсад дорен, ҳамаша нависамонед, ба назар мегирем. мегзарем ба 8-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира 2 этаж масоҳат бошад 45 квадрат дар Гипразем дар Қаҳрамон, маҳаллаи Қаҳрамон, шаҳри Душанбе. 340,000 45 квадрат бачаҳо. нигоҳ кунед ремонта зури бад ғалтагиай. мақсад акада сундако савдо мекунад. духонагаи фурӯшӣ 45 квадрат дар 2 этаж, дом худаш 2 этажа. хуб, чӣ хел мебинен дар сурат ремонтҳои хона ҳамин ҳолат фасон кардагиай. ба чизу чораш савдо мешавад 340,000 сомонӣ. занг задам масъя кунем бача азиз. мегзарем ба 9-умин квартираи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 5-ум этаж масоҳати 47 квадрат дар ноҳияи Сино дар 104-ум микрорайон, маҳалла 104, шаҳри Душанбе 498,000 сомон. фурӯшӣ дар 104-ум микрорайон, ноҳияи Сино, масоҳат 47 квадрат метр, 50 шона. хоб, 5 шона дар қарор дорад. якхонага, балкони калон дорад, ҳоҷатхона, ванна, якҷоя, кухня алоҳида. хона бо қисме аз чизу чораш фурӯхта мешавад. 498,000 сомон. ячнимчи муомила дорад бача азиз. ва дӯстон, мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 2 сотиқа 4 ҳуҷрага 430,000 сомона. хона дар Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ дар фабрика қарор дорад. одамое ки аз фабрика хонаи арзон хоҳиш кардем марамат бигиренаш 430,000 назди птитса фабрика, кӯчаи Истиқлоли 3. хоб, 4 хонага, 2 сотиқ замин, ҳавлӣ. хоб, ҳавлигиай, қолинҳо, пардаҳо ва кондитсионери холодильник ва шифонер ҳамаш нав. хонада мемона мега. кадоме ки мехара ҳамиё қатъӣ савдо мекунем бо ҳамин чизу чорааш. 430,000 сомон. ячнимчи муомила дорад. аз думи саодатӣ рақамҳои 79 ахиршай метавонем муроҷиат кунем бача азиз. имрӯза навор дӯстон ҷанбаси чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. имкон боша лайк конед, дар канал подписатсия кунед. баъдан барои реклама чизе бошад дар ватсап муроҷиат кунед, рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. хулоса дӯстон, зиндаву сарбаланд.